ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи арзон TG. дӯстони азиз, боз дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои арзон баҳри шумо пешкаш менамоем ва бо нархҳои арзон бениҳоят. агар ба шумо чунин мошинҳои арзон лозим бошад, ҳатман дар комментария муроҷиат намоед. мо баҳри шумо пешкаш менамоем. дастгирии шумо пешравии мо аст. шахсоне ки бори аввал дар канали мо меҳмон ҳастанд, хушомадан. ҳама каса дар видео навори имрӯзаи мо лайк монед, падилица кунед, бародарони азиз ва ба дигарон равон кунед. навори имрӯзаро мо сар мекунем. мезгарем ба якум мошини фурӯшӣ мо вазн 12 солаш 2003. моторш бошад 1.6 сӯзишвориш бензин ва газа, коробкаш механика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 12000 сомония. ба рубли имрӯзаи мо гардонем 67000 рубл мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран аст. занг занед, маълумоти хубтар бештарро аз худашон дастрас кунед. мезгарем ба мошини навбатимоишам вазн 12 бародарон. солаш 2003, моторш бошад 1.5 сӯзишвориш бензин ва газа, коробкаш бошад механика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 15000 сомония. ба рубли имрӯзаи мо гардонем 84000 рубл мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран аст. занг занед, маълумоти хубтарро аз худшон дастрас кунед. ишам бародаро вазн 2112, солаш 2005. моторш бошад 1.6 сӯзишвориш бензин ва газа, коробкаш бошад механика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 20000 сомония. ба рубли имрӯзаи мо гардонем 112000 рубл мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран аст. занг занед, маълумоти хубтар бештарро аз худшон дастрас кунед. бародарони азиз, канали мо навай, меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед, подписатсияро фурӯмӯш накунед. мезгарем ба мошини навбати мо Opel Caravan. солаш 1993, моторш 1.6 сӯзишвориш бензин ва газа, коробкаш бошад механика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархш 15000 сомония. ба рубли имрӯза гардонем 84000 рубл мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран аст. занг занед, маълумоти хубтарро аз худшон дастрас кунед. мезгарем ба мошини навбати мо Opel Hatchback. солаш 1992, моторш 1.6 сӯзишвориш бошад бензин ва газа, коробкаш механика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархш бошад 25000 сомония. ба рубли имрӯза гардонем 141000 рубл мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран аст. занг занед, маълумоти хубтарро аз худшон дастрас кунед. мезгарем ба мошини навбати мо Opel Hatchback. солаш 1993, моторш 1.6 сӯзишвориш бензин ва газа, коробкаш бошад механика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархш бошад 25000 сомония. ба рубли имрӯза гардонем 141000 рубл мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран аст. занг занед, маълумоти хубтарро аз худшон дастрас кунед. мезгарем ба мошини навбати мо Opel Sedan. солаш 1992, моторш 1.4 сӯзишвориш бензин ва газа, коробкаш бошад механика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархш 23000 сомония. ба рубли имрӯза гардонем 129000 рубл мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран аст. занг занед, маълумоти хубу бештарро аз худшон дастрас кунед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.